дар рӯзи дуюми гранд-слами маҷористон кишвари моро ҷудокори бомаҳорат Беҳрӯз Хоҷазода муаррифгар буд. Беҳрӯз дар даври аввал озод буд ва рақобатро аз даври дуюм бо намояндаи Булғористон Марк Христоф шурӯъ кард. Ибтидо довари майдон барои камкорӣ ба ҳарду ҷудокор огоҳӣ дод ва баъди чанд сонияи дигар намояндаи Булғористон шидои дуюмро соҳиб шуд. Як дақиқа мондан то ба хотимаи нерӯсанҷӣ Беҳрӯз Хоҷазода мехост аз зидди ҳамла истифода намуда ҳарифро ба тахтапӯш бизанад, вале Марк Христоф бо кӯмаки сар аз ин вазъият берун шуд ки ин ғайриқоидаи ҷудо мебошад. ҳамин тавр ҷудокори булғорӣ огоҳии навбатиро гирифта аз идомаи рақобатҳо бенасиб гашт ва Беҳрӯзи Хоҷазода бошад ба даври дигар роҳ ёфт. дар даври сеюм Беҳрӯз Хоҷазода бо ҷудокори кишвари Олмон Игор Вандке даст ба гиребон шуд. Игори олмонӣ иштирокчии бозиҳои Олимпии Рио 2016 буда ягона дастовардаш медали биринҷии чемпионати ҷаҳон дар соли 2021 мебошад. дар вақти асосии рақобат ин ду ҷудокор имтиёзе ба даст оварда натавонистанд ва дар вақтҳои изофагӣ барои ба даст овардани имтиёзи тиллоӣ рақобатро идома доданд. дар Голден Скор ҷудокори бо маҳорати кишвар Беҳрӯз Хоҷазода тавонист вазари кор кунад ва роҳи худро ба даври дигар ҳамвор бисозад. дар марҳилаи якчорниҳоӣ рақиби Беҳрӯзи Хоҷазода яке аз ҷудокорони бо маҳорати Озарбойҷон Ҳайдаров Ҳидоят ки аллакай дар соли ҷорӣ дар мусобиқоти байналмилалии ҷудо ду маротиба ба гирифтани нишони тилло даст ёфтааст гардид. Беҳрӯз бо ин ҳарифи сарсахти худ рақобати баробар нишон дод, вале чанд сония мондан то ба хотимаи вақт Ҳидоят Ҳайдаров тавонист вазари кор кунад ва ин нерӯсанҷиро ба нафъи худ ба анҷом берасонад. ҳамин тавр Ҳидоят ба марҳилаи нимниҳоиро хат гирифт ва Беҳрӯз дар даври тасаллубахш бо намояндаи Исроил ҷудокори шинохта Тоҳар Бутбул рақобат менамояд. мисли рақобатҳои дигар дар вақти асосӣ ҳарду ҷудокор имтиёзе ба даст оварда натавонистанд, вале довар барои камфаъол будани Беҳрӯзи Хоҷазода ва ҳамлаҳои бардуруғи Тоҳар Бутбул ба Беҳрӯз се огоҳӣ дод ва ин роҳи Бутбулро барои ба даст овардани медали биринҷӣ равшан кард. барои Беҳрӯзи Хоҷазода бошад гранд-слами маҷористон дар ҳамин марҳила ба анҷом расид. дар рӯзи охири мусобиқа ду намояндаи дигари кишвари мо зери вазни то 90 кг Ҷаҳонгир Маҷидов ва Комрошои Соприён ба рӯи татамӣ хоҳанд баромад.